дар шаҳри Турсунзода барои дарёфти стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва стипендияи раиси шаҳр байни хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва миёнаи касбӣ озмун баргузор гардид. Дар он 300 нафар довталабон аз синну соли муайян иштирок намуда маҳорату малака ва донишу заковати худро санҷиданд, ки баъди натиҷагирӣ ғолибон муайян карда мешаванд. Ҳамасола дар асоси низомнома озмун барои дарёфти стипендияи президентӣ аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи кор бо ҷавонон гузаронида шуда, ғолибон муайян ва давоми соли таҳсил бо стипендия таъмин карда мешаванд. با مقصد اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 19 اکتبر سال 2017 تحت رقم 944 درباره تأسیس دادن استیپندیای پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان برای خوانندگان و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی، ابتدایی و میانه کسبی قرار رئیس شهر ترسونزاده از 12 ایلول سال جاری تحت رقم 925 به امضا رسید. باید قید کرد که امروز از جانب 35 مؤسسه تعلیمی و کالج و لیسه‌ها بیش از 350 حجت وارد شد که از آنها 300 نفرشان به آزمون راهخط یافتند. аз таъсиси стипендия, яъне аз соли 1998 то кунун теъдоди стипендияҳои президентӣ ва маблағи онҳо марҳила ба марҳила зиёд гардида, беҳтарин иқдом барои дастгирии ҷавонони лаёқатманду фаъол ба ҳисоб меравад. дар озмуни мазкур ба савияи дониш ва лаёқати довталабон диққати асосӣ дода мешавад. довталабон аз фанҳои таърих, забон ва адабиёти тоҷик, математика, химия, физика ва биология тест супорида аз забонҳои тоҷикӣ ва русӣ диктант навиштанд. ҳадаф аз баргузории озмун барои дарёфти стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи босамари қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон, дастгирии моддиву маънавӣ, пайдо намудани хонандагони болаёқату фаъол ва бедорсозии ҳисси хиштаншиносии наврасону ҷавонон мебошад. 2 сол шуд ки барандаи стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва имсол низ кӯшиш мекунам ки имтиҳонҳоро хуб супорида барандаи стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бигардам. Миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонону наврасон чунин имкониятҳои хубро фароҳам оварданд. бояд ҳар як ҷавони замони истиқлолият шукргузор аз он бошад ки дар чунин ватани тинҷу обод зиндагонӣ мекунад ва чунин сарвари одил дорад. ман ба ҳамаи иштирокчиёни озмуни маҳфили стипендиягирони ҷумҳурии Тоҷикистон барору комёбиҳо мехоҳам бигузор ҳар яки онҳо дар чунин озмунҳо иштирок карда номбардори ватани азизамон бошанд. наврасону ҷавонон ки ояндаи давлату миллат маҳсуб мешаванд, дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, таваҷҷӯҳу ғамхорӣ нисбат ба онҳо ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ зоҳир гардида пайваста густариш меёбад.